Салом духтаро, мехоҳам дар бораи маззи малативин шумо дар якта видеоча кунем. Дар бораш камтарак маълумоти маззи малативин беҳтарин маззаи ай компанияи Faberlic артикулша мегум 709-12 дар чӣ фоида дора? Маззи малативин якм дар дандондард, дар геморрой, дар сухтагӣ баъди оператсия беҳтарин маззаи духтаро. Ниничаҳое ки кунакашон сирхак меша метавонин маззи малативина тынкак баъди шушта тоза кардан бимолен, фоидаи хуб мета. Одамое ки худованд ҳеч ка насӯза агар сухтагӣ боша маззи малативина мемолен ҳам қоқ мекунад, ҳам баъдаш духтаро доғи сухтагира меравонад. Одамое ки зерои кашашон запх мекунад, тоза карда тай каша мешавен, дар рӯз дубор дар тай каш мемолен, ба пурагӣ бура нес мекунад. Маззи малативин беҳтарин маззае ки кадоме гирифтагӣ боша медонад ки и чӣ маззае. дар кадоме дар кор боша бинависен, мо ҳама ҷо дастафка дорем. Кадоме ки маззи малативина дар хонаотон надорем, ма ба гарантия мегӯм бигирен. Беҳтарин маззаи дар ҳар як хона бояд маззи малативин бошад.